салом алейкум ба кулли тамошобинони мактаб блогерӣ ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодаанд. Дӯсто, имрӯз мо гап безанем, шумо бояд вақте ки блогер шидед чӣ хел бояд сиёнка кунед ки яъне ки экрантон пур битова. Ва бисёриёро мо аҳамият додем вақте ки блогеран ва ин чиза бисёри одамо аҳамият намета. Вақте ки шумо сиёнка мекунед, масалан ҳозир ман як навора мемонам, мебинед шумо ки чӣ хел ман чиро дар назар дорам. Масалан шумо вақте ки ба навор мегиред, экран борик дар байни экран меояд, ҳамин чиз бародаро лозим нест. яъне ки шумо дар ҳолати ба навор гирифтани ягон видео, ягон влог, вобшем ягон барномаое ки шумо мекунед, агар ки шумо камера надошта бошед, дани момент шумо блогери навен, яъне ки нав сар мекунед, мехоҳед ки сиёнка кунед ва телефона бараки бихапен, чем айое ки ростак мехапед. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки вақте шумо ростак мехапен, видео борик меояд ва ин чиз ҳеҷ када дар корам намешава. Ва бисёр аҳамият додам ки бисёр одамо ҳамин гуна сиёнка мекунанд. Ва агар шумо дар ҳолати бар масалан бихапен сиёнка кунед, ин хел масалан ин уже аллакай, яъне ки экрани шумо полни пурра мешава ва ягон ҷош холӣ намемонад ва шумо спокойно метавонед тамошо кардан гиред видеоҳоро ва ё ки барномаҳоро. Ва ҳозир ман ба шумо нишон медам ки виртуални, яъне ки чӣ хел рост сиёнка мекунанд, чӣ намуд качество дорад ва чӣ намуд масалан вид мета барои тамошобин ва шумо дар ҳолати бар будан чӣ хел. Ина ҳозир ман бараки сиёнка кардастам. Бигем ман ҳамин видеома ба хотири шумо ба телефон сиёнка кардастам ки шумо бинед. Ҳозир бо ман як видео дига сиёнка мекунам ба тариқи борикӣ ва шумо мебинед ки чӣ қадар разница байни ду намуд стил. ина нигоҳ кунем бародаро ки чӣ қадар разница дорад байни телефона ва баракӣ мондан сиёнка кардан ё ки рост мондан сиёнка кардан. Шумо аллакай дидестем, ба фикрам шумодам маъқул нест ҳамин хел саб, яъне ки ҳамин хел навор ду тараф холӣ сиёҳ мешава ва байна борикак. Ба шуморо намедонем рости гап мада маъқул намешава. Ба ҳамин хотир бародаро пастара сакне ки ҳеҷ вақт телефона рост намонед ва бармонед. Дӯсто, шумо дидед ки агар ки шумо масалан ба телефона баракӣ қапида сиёнка кунед, чӣ хел экран пур мешава ва вақте ки шумо ростакӣ меқапед, чӣ хел масалан телефон байнаш холӣ мемонад ва масалан намешава ду тараф сиёнка карда ва безеб меояд дар ин ҳолат. ва ба ҳамин хотир ҳама вақт пастара сакнед ки баракӣ сиёнка кунед ва экрани шумо пур бутов ва шумо бояд чизи дигарам ба назар бигиред ки агар шумо мабодо дар ҳолати ба наворгирӣ ягон чиза нишон додаиста бошед масалан дар видеотон, ҳатман пастара сакнед, хутун дар як тарафи видео бошед ва як тарафи дигараш ҳамин хел холӣ бошад ки шумо ягон чиза дар ҳолати нишон додан метавонед ки дар ҳамин тараф монед ва нишон бидед ба подписчикотон. ва пастара сакнед ки дар ҷоҳои шумо бояд местед ки масалан наздики трезада. вақте ки рӯшании треза агар бисёри бад афтобам боша ё ки масалан торик боша, як тарафтон торик боша, як тарафтон рӯшан, инам аҳамият битен ин чизам ки шумода зарар дорад. Пастара сакнед дар як ҷое бестед ки ҳамин тарафтон рӯшан боша, ҳамин тарафтон. Агар дар ҳолате ки масалан шумо ягон ҷода ҳастед, як тарафтон бигем рӯшана, як тарафтон торик, шумо дошта бошед ягон лампа, ними лампаҳои оддиро масалан монед ва наздикӣ наёред ки соягитон дар ин тараф монатова ва дуртарш кунед ки як тарафтонам масалан сафед това, яъне ки рӯшан шава ва ин тарафи дигаритонам бародаро. хайр ин буд барномаи имрӯзаи мо. Агар ягон камбудӣ боша, ягон чиза бо нафаҳмидед дар комментария нависед ва ё ки дар инстаграми ман нависед. من انشالله که باز جواب میتونم با سوال شما و برادران بعضی با سوالای دادگیان موده ما در اینستاگرام پرفتگیم یک چند ویدیویی را که حالی بود کانال برآمدگی نیستن مثلا سوالایی که زیاده چه فهمونم شما را این وقتی شما مکتب برید مثلا شما آیسین یک میخونید میره و هیچ وقت نمیتونن که سیمفو یک کار کتابی 11 رفته و با همین خاطر سوالایی هستن که حالی ما با اونجا نرسیدیم بگیم نکی همو جوابای شما را ما در اینستاگرام پرتی و حتما در اینستاگرام ما را مثلا подписаться کنید و چیزایی که نیستن در کانال و ایوجا دسرس میکنید دوستو. خیر در امان الله باشید تا برنامه‌های دیگر.